خیلی از مسافرهای نزدیک رسیده است. این انیق خودکشی است. تو بگو، من گزارش رو آماده میکنم یک تا برای شما که دیگه برای مخاطب شما از حالتی کار دیده برای چیزی میشود. من در همینجا تمام جزئیات رو قید کرده شدم تا برای آشکار نمودن جنایت سبکی اوران برای ما. حتما ما با مفتش داریم. بله روبر، خودکشی همش تحت نظارت است. چیزی میشود به شما خبر میدیم. خب روبر. апа медонам вақти муносиб нестай, не ки мора вазифамон ҳамин аст. бояд як ду чиза аз шумо пурсем. марҳум шавҳартон кай охирон бор қад шумо гап задагӣ буд? дирӯз шом ӯ дертар аз кор омад. каме асабонӣ буд, вале чизе нагуфт. хӯрокашро ҳам нахӯрд. мо хоб кардем, вале нисфи шаб садои тирро шунидам, ба полис хабар дод. шавҳартон айгиҷо силоҳ оварда бошад ё қатиш силоҳ мегардон? худамам ҳайронам. ман чизеро намедонам. аз ягон чиз хабар надорам. ягон масъалаи ташвишӣ дошт? мисол қарз, душман, муносибати оилавӣ? не, ӯ марди ором буд. баъзан фикр мекард, хомӯш мешуд. вале вақтҳои охир каме дар изтироб буд. ман намедонам чӣ шуд. духтартон дар куҷо аст? дар сурат дидум шавад. дар хонаи модарам. фаҳмом. апа, бо иҷозати шумо бояд мо баъзе маълумотро дар шӯъба сабт кунем. албатта. чӣ лозим? аксҳои шавҳаратон дар хона ҳаст? бале, дар утоқи хобам, дар ҷевон. бо иҷозати шумо. дар ин суратҳо шумову шавҳару духтартонем. ягон сурати дигар нест? хеш табор, падару модараш? ӯ дар хонаи кӯдакон бузург шудааст. ғайри ману духтарам касе надошт. фаҳмом. ва шумо сабр хоҳонем. вазъияттон ки хуб шид, шуморо қатъи духтарчатон ба шӯъба даъват мекунем, то баёноти шуморо бигирем. саломат бошед. صبح ما نتیجه تشخیص حتما انتظار میشه. байоноти ҳамаи ҳамсояро гирифтан дар кӯроя. мо аллакай гирифтем. бизанакам таҳти назората бигирем. Ки меояд, ки мерава, ҳамаша дар ма гузориш бидем.
вақти охир ҳам тарак асабӣ буд намедонӣ. қабулай Рӯбар, ҳамаш таҳти назорат аст. Баромад Рӯбар. хуб, хонум Султонзода тоқа омадаин? ҳа, духтарчаам бемораи, дар назди модарам буд, оварда натавонистам. ин мард кияе? қатиш чӣ алоқа дорӣ? Инҳо аз куҷо? Ин чӣ аст? Шумо ба ҳаёти шахси ман чӣ кор доред? Шумо маро таъқиб мекунед? хонум, мо дар зиндагии шахсии шумо кор надорем. мо фақат ҳақиқата мекувем. ҳақиқати асосии марги шавҳартон. Сабаби марги шавҳарам ҳамаша ба чашмотон дидем ки худкушӣ кардагӣ буд ё ки маро дар марги шавҳарам гунаҳгор карданиян. Ман шавҳарам дӯст медоштам. Ман медонам ки расонидан ба худкушӣ ихтиши як ҷиноят ай. Не ки байни мо ягон нофаҳмӣ набуд охӣ. Ман болои шумо дар прокуратура шикоят мекунам. дурӯғ нагӯ. шавҳари шумо хича киштагӣ нест. ура киштагиам. ё аниқтараш киштагӣ. марҳамат, суратҳои албоми хонатон. шавҳари шумо чапдаст буд, ба дасти чапаш менавист, ба дасти чапаш телефона истифода мебурд, ҳатто ба дасти чапаш мехӯрд. не ки силоҳа дар дасти росташ ёфтам. ё ки хонум Султонзода шумо ҳама қадар пирхирен ки шавҳартон айудаи шиками шумо набуромаду хитча киш? шумо гуфтен ки шавҳартон айкор омаду ҳичи нахӯрда хоб кард. не ки дар ошхонаи шумо 2 косаи ношуштаи хӯрок буд. ё ки ҳайф нашава гуфта ҳар душа худат хӯрдӣ. агар бигӣ ки як косаша дар нисфирӯзӣ хӯрдагӣ будам, бо гуфтӣ ки шавҳарам аз кор омаду асабӣ буда дастрес буд. одаме ки дастрес бошад дар ҷога будроя хош мебара. тани мишав овози тира фаҳмидӣ, тарсидӣ ай ховут хести, ба чӣ ба қариби саҳрӣ ба милитсия занг задӣ. вақте мо омадем хуни шавҳарит ях кадагӣ буд. вақте шавҳари шумо худкушӣ кард, ҳардуи шумо дар як ҷога будем. мо хонара ай назар гузарондем, ҳамаи ҷо пири хун буд. не ки дар бадани шумо як қатра хуна надидем. хонум Султонзода, ай қонун гирехта намешавад. хубтараш ҳақиқатша бигем. шояд ҷазои шумо сабуктар шавад. илтимос, аввал ваъда кунед ки ба духтарчаам чизе намешавад. чӣ ба духтартон бояд чизе шавад? ваъда метиҳем гап занем. Искандар. телефони ман. Искандар? Искандараш кие? ҳамон марде ки бо ӯ дар боғ ҷанҷол доштам. ошиқи пешинаи ман. пеш аз он ки бо Парвиз издивоҷ кунам, бо он алоқа доштам. ӯ як девонаи тайёр аст. борҳо барои дуздии роҳзанӣ зиндон шудагӣ буд. ман тоқат накардаму аз он ҷудо шудам. чанд сол набуд, ман фаҳмидам ки ӯ дар хориҷа будааст.
вақте ки баргашт маро пайдо кард. гуфт роҳи халосӣ аз ман фақат марг аст. ӯ фаҳмид ки Парвиз сарватманд аст. хост ки ба воситаи ман ӯро ғурат кунад. вале ман рад кардам. он гоҳ духтарчаамро дуздид. марги Парвиз кори дастиюст, нақшаюст. искандар медонист ки Парвиз ғайри ману духтарчаам каси дигар надорад ва меросаш ҳам ба ману духтарам мемонад. қасдан маро ба ин кор ҳамроҳ кард то барои ҳамеша хомӯш монаму моли Парвизро ба ӯ бахшаму бо ӯ зиндагӣ кунам. он шаб ман фақат дарро кушодам. ва онҳо даромаданду Парвизро куштанд. бале. ба чӣ вақт меша ки ба милитсия хабар надодӣ? ӯ як девонаи тайёр аст. тарсидам ки духтарамро мекушад. ман ҳамашро ба хотири духтарам кардам. суроғаша медонӣ? танҳо бо телефон суҳбат мекунем. хоб апа ором бошем. агар хоҳем ки ба духтартон ягон зарар нараста, илтимос ором бошем. ором. яке онҳо духтарамро бикушанд чӣ? ҳеҷ чӣ намешавад. мо дар ҳамин наздикитонем. баъда метем. ором бошем. бачаҳо омода бошен, медроем. омода бошен. баремш. سربازی دلاوری وطن باش، فرمان بری مادری وطن باش. اندر راه حفظ مرز کشور مانند به سروری وطن باش. اندر راه حفظ مرز کشور مانند به سروری وطن باش. سرباز شجاعی ای برادر، در حفظ وطن بسه دلاور. هر ذره خاکین وطن را با جان و تنت بدان برابر. هر ذره خاکین وطن را با جان و تنت بدان برابر.
Marjon giriya nakı. Muhamma peşte olmadaki. Mama kiş bir şaman midik sayın. Peş otur tezahür etsen. Ey kıyına. мо хушбахтона кӯдаки шуморо соқу саломат наҷот додем. ҳозир дар хонаи бибишам. не ки қонун ба оби чашм нар намешавад. шумо барои шарик будан дар ҷиноят бояд ҷазо бинед. мо ҷиноятро аз бехаш решакан мекунем. хизмати милитсия на танҳо кор, балки масъулияти муқаддас аст. онҳое ки оромии мардумро ҳифз мекунанд қаҳрамонони ношиноси ҳаррӯзанд. бахшида ба рӯзи милитсияи ҷумҳурии тоҷикистон бо эҳтиром ба қаҳрамонони оромӣ идатон муборак, ҳомиёни ватан.